мавзӯи дигар кормандони шӯъбаи экологӣ ва сайёҳӣ вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд реди чорабинӣ гузаронида дар баробари таъсиррасонии ҳуқуқӣ маърифати экологии шаҳрвандонро боло мебаранд. дар ин бахши барнома вобаста ба коргузории милитсия дар самти ҳифзи сарватҳои табиӣ ва тозаю озодагии муҳити зист маълумот гиред. истифодаи ғайримақсаднок ва зарар расонидан ба захираҳои табиӣ метавонад ба нобудсозии олами ҳайвоноту наботот анҷомад, ки дар маҷмӯъ сарватҳои табиӣ эътироф шудаанд. барои таъмини амнияти экологӣ ва пешгирӣ аз амалҳои харобиовар, масъулини шӯъбаи раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар асоси дастури вазири корҳои дохилӣ ва нақшаи раёсати мазкур фаъолияти худро ба роҳ монда, аз рӯи маълумотҳои оперативӣ якчанд ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва далелҳои ҷиноятиро дар соҳаи муҳити зист дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ошкор намуд. аз ҷумла дар минтақаи деҳаи дулонаи ҷамоати деҳоти меҳрободи ноҳияи Ашт ҳолати худсарона ва беиҷозати мақомотҳои дахтдор аз ҷониби шаҳрванд Шавкат Нурматов кандани санг муайян гардидааст, ки ба муҳити зист ва захираҳои табиӣ таъсири зарарнок мерасонад. аз рӯи ин худсарӣ протоколи маъмурӣ тартиб дода шуд. кирдори ба табиат зиёновар ин буридани дарахтони сояафканӣ дар ҳолати нашунамо буда мебошад. кормандони милитсияи экологӣ дар ҳудуди ноҳияи Деваштиҷ ва Спитамен чунин ҳолатро ошкор намуданд. шаҳрванд Зуҳро Абдиева, сокини ҷамоати ғазантараки ноҳияи Деваштиҷ, 6 бех дарахти сояафкани сафеддорро бурида ба ҳифзи муҳити зист 4320 сомонӣ зарар расонидааст. ба ҳамин монанд шаҳрванд Гулнора Пулотова, сокини ҷамоати деҳоти Тағояки ноҳияи Спитамен, 15 бех сафеддорро буридааст, ки дарахтон дар ҳолати нашунамо буданд. риоя накардани қоидаҳои моҳидорӣ ҳолати дигари ҳуқуқвайронкунист, ки мунтазам мавриди корбарии кормандони шӯъбаи экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд қарор дорад, то ин ки талафоти захираҳои моҳӣ пешгирӣ карда шавад. чунончи шаҳрвандон Каримҷон Тошев ва Абдумалик Солиев, истиқоматкунандагони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ҳангоми моҳидории ғайриқонунӣ боздошт шуданд. бо баргузории амалиёти қурғшикан дар давраи 2 моҳу 20 рӯзи соли ҷорӣ 1 тоннаву 827 килограмм моҳии навсаишда аз қурғшиканҳо мусодира шудааст. бояд дар хотир дошт, ки истифодаи сарфакоронаи сарватҳои табиӣ пояи устувори таъминкунандаи амнияти экологист, ки риоя нашудани он солимии муҳити зистро халалдор месозад. аз тарафи кормандони шӯъбаи экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ҷиҳати ҳифзи муҳити зист ва таъмини амнияти экологӣ ҳамарӯза чорабиниҳои пешгирикунанда гузаронида шуда, кирдори ғайриқонунӣ ва ба табиат харобиовари баъзе аз шаҳрвандон ошкор карда мешавад. ҳадафи чорабиниҳои мақсаднок ҳифзи сарватҳои табиӣ, истифодаи сарфакоронаи он ва тозаю озодагии муҳити атроф мебошад. масалан, дар доираи ҳамин гуна коргузории самтӣ, милитсияи экологӣ дар мавзеи дарёи Сир ду далели бо партовҳои маишӣ ифлос намудани рудхонаро аз ҷониби сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ошкор намуд. шаҳрвандон Икром Икромов ва Тоҳир Неъматов ба ҳуқуқвайронкунӣ муқобили амнияти экологӣ ва муҳити зист роҳ дода корез барои партофта дур кардани ифлосӣ, ба ибораи дигар канализатсияи хонаро ба дарё мутобиқ карданд, ки чунин амал хилофи меъёрҳои амнияти экологӣ буда аз маърифати пасти экологӣ доштани ҳуқуқвайронкунандагон далолат медиҳад. бар замин зимни санҷиш кормандони милитсияи экологӣ дар якҷоягӣ бо масъулини раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти Суғд партовҳои маиширо ба дарё ё соҳили дарё партофтани шаҳрвандонро ба қайд гирифтанд, ки чунин ҳолат низ боиси ифлосшавии оби дарё шуда метавонад. ҳолати мазкур барои истифодабарандагони поёноб нороҳаткунанда буда шаҳрвандонро зарур аст бахусус сокинони ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз ин гуна амал худдорӣ намоянд. ба ҳамин монанд дар нуқтаи шустушӯи воситаи нақлиёт воқеъ дар роҳи нақлиётгарди Ғафуров Гулистон ҳамин гуна камбудӣ ҷой дошта оби партовии ин нуқта на ба чоҳ ё обрави махсус, балки ба ҷӯйбори шафати шоҳроҳ ҷорӣ мешавад. аз рӯи далелҳои ошкор гардида дар асоси моддаи 177 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протоколи маъмурӣ тартиб дода шуд. ҳолати дигаре, ки кормандони шӯъбаи экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ташвишовар дониста барои бартараф кардани он иқдом намуданд, ин ҳангоми боркашонӣ риоя накардани чораҳои бехатарӣ аз ҷониби ронандагон аст. дар рафти гузаронидани чорабинии мақсаднок ва назорат аз болои ҳаракати воситаи нақлиёт, кашонидани борҳои пошхӯрандае аз қабили хоку шағал тавассути нақлиётҳои боркаш бе пардаи муҳофизатӣ ба қайд гирифта шуд, ҳолон ки болои борҳо бояд пардапӯш
карда шавад, то ин ки аввалан ба дигар воситаи нақлиёт дар натиҷаи пошхӯрии сангмайда осеби техникӣ расонида нашавад ва ҳамзамон роҳҳои нақлиётгард аз рехтаҳои хоку шағал ифлос нагардад. Кормандони милитсияи экологӣ дар асоси моддаи 322 Кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ барои кашонидани борҳои пошхӯранда ки пардаи ҳимоявӣ надоранд нисбати 25 нафар ронанда протоколи маъмурӣ тартиб доданд. ҳадафи чунин таъсиррасонии ҳуқуқӣ риояи оини шаҳрдорӣ ва тозаю озода нигоҳ доштани кӯчаву роҳҳо мебошад.